мавзӯи нав: баробарӣ ва нобаробариҳои ададӣ. барои муқоиса кардани ададҳо мо аз аломатҳои калон, аломати хурд ва аломати баробарӣ истифода мебарем. мисоли 65: адади серақамии хурдтаринро бо адади серақамии калонтарин муқоиса кунед. дар ин ҷо адади серақамии хурдтарин 100 ва адади серақамии калонтарин 999 мебошад. ҳангоми муқоиса кардан, агар дар тарафи чап адади хурд бошад, мо аломати хурд мегузорем. агар адад калон бошад, мо аломати калонро мегузорем. дар ин ҷо 100 ки аз 999 хурд аст, мо бояд аломати хурдро гузорем. мисоли 66: оё адади дурақама аз адади серақама калон шуда метавонад? дар ин ҷо якчанд мисолҳо дода шудааст, ки ададҳои дурақамаро бо ададҳои серақама муқоиса кардааст. якумаш 99 ва 111. 99 ки аз 111 хурд аст, мо аломати хурдро гузоштем. дуюмаш 742 ва 76. 742 ки аз 76 калон аст, мо бояд аломати калонро гузорем. мисоли 67: ададҳоро аз рӯи рақамҳои разряди садиҳо муқоиса кунед. дар ин ҷо се мисол дода шудааст. мо сеюмашро интихоб кардем, яъне 932 ва 898. 932 ки калон аст, мо аломати калонро гузоштем. мисоли 68: ададҳоро аз рӯи рақамҳои разряди даҳиҳо муқоиса кунед. дар ин ҷо мисоли дуюмаш 348 ва 328. 40 ки аз 20 калон аст, мо аломати калонро гузоштем. мисоли 69: ададҳоро аз рӯи рақамҳои разряди воҳидҳо муқоиса карда, зери воҳидҳо хат кашед. дар ин ҷо низ се мисол аст. мисоли сеюмаш 993 ва 992. 3 ки аз 2 калон аст, мо аломати калонро гузоштем. мисоли 70: ададҳои ҳар як садр ва сутунро хонед, нависед ва муқоиса кунед. дар ин ҷо дар ду сатр ададҳо дода шудааст. мо интихоб кардем се мисолро. якум 101 ва 102. 1 ки аз 2 калон хурд аст, мо аломати хурдро гузоштем. дуюмаш 204 104. 200 ки аз 100 калон аст, мо аломати калонро гузоштем. сеюмаш 208 109. 208 ки аз 109 калон аст, мо аломати калонро гузоштем. мисоли 71: ададҳоро хонед ва муқоиса кунед. дар ин ҷо низ дар ду сатр ададҳо дода шудааст. мо боз ҳам се мисолро интихоб кардем, яъне 210 220. 10 ки аз 20 хурд аст, мо аломати хурд гузоштем. дуюм 350 260. 350 ки аз 260 калон аст, мо аломати калон гузоштем. сеюм 380 280. 300 ки аз 200 калон аст, мо аломати калон гузоштем. мисоли 72: ададҳоро чунон нависед, ки пайконакҳо аз адади калон ба адади хурд нигаронида шавад. ин ададҳоро муқоиса кунед. яъне дар ин ҷо 4 адад дода шудааст. мо бояд чунон тарзе нависем, ки пайконакҳо аз адади калон ба адади хурд нигаронида шаванд. яъне дар якум дар ин таб мешавад 303, дар тарафи рост 205, дар боло 97 ва дар тарафи чап 16 ҷойгир мешавад.